эҷоди лашкари мансурӣ ва таҳдидҳои роҳбарони толибон ба тоҷикистон ду паҳлӯи як сиккаанд, ки дар айни нокомиҳои дохиливу хориҷии ин гурӯҳ намоён мешаванд. лашкари мансурӣ ё кандаки истишҳоди иморати исломӣ дар вилоятҳои сегонаи ҳаммарз бо тоҷикистон бадахшон, кундуз ва тоҳур мустақар шудааст. аввалин сарбозони он 22 сентябр дар бадахшон режаи низомӣ рафтаанд, дар ҳоле ки як чунин нерӯҳо қаблан ба хотири ҳифозати фурудгоҳи кундуз мустақар шуда буданд. 25 сентябр забеҳуллоҳ муҷоҳид, сухангӯи толибон, дар ҳисоби твиттериаш аз истиқрори даҳо ҳазор нерӯи ин батальон дар вилояти Таҳор ба хотири таъмини амният ва ҷилавагирӣ аз хатарҳои билқувва ва ғайра хабар дод. рӯзи 26 сентябр манобеи аз Паншер иттилоъ доданд, ки ҳудуди 100 мошини ҷангии нерӯҳои хоси толибон ба номи Бадри 333 вориди ин дара шуданд. онҳо ҳам бар иловаи ҳазорон нерӯе, ки дар дохил доштанд. ҳамқадам бо ин таҳаррукоти низомӣ, Муҳаммад Наим Вардак, сухангӯи дафтари сиёсии толибон, дар Қатар зимни як нишасти матбуотӣ эълон дошт, ки агар кишварҳои хориҷӣ халал нарасонанд, толибон дар тӯли 24 соат тоҷикистонро ишғол мекунанд. ҳанӯз оби ин таҳдид хушк нашуда, муовинони сарвазири иморати исломӣ Мулло Абдулғанӣ бародар ва Абдусалом Ҳанафӣ низ аз дахолати Тоҷикистон ба корҳои худ ва эҳтимоли аксуламал гуфтаанд. аз ин ҳама таҳаррукот ва таҳдидҳои толибон иттилооте низ дар дастанд, ки ривоят аз тағйири вазъияти ҷангӣ дар Афғонистон мекунанд. ҳадафи онҳо на дохилӣ, балки хориҷӣ аст. аз ин ҳама таҳаррукот ва таҳдидҳои толибон иттилооте низ дар дастанд, ки ривоят аз тағйири вазъияти ҷангӣ дар Афғонистон мекунанд ва ҳадафи онҳо на дохилӣ, балки хориҷӣ аст.